бисёре аз бачаҳо дар саросари ҷаҳон воқеан мехоҳанд бо духтаре муносибат оғоз кунанд. Ин кор он қадар осон нест, аммо як ҳалли оддӣ барои ин мушкилӣ вуҷуд дорад. Барои ин бояд ба шаҳре равед, ки дар он ҷо ҷавонмардон кофӣ нестанд, яъне занҳо танҳоянд. Дар ин видео ман ба шумо дар бораи шаҳре нақл мекунам, ки дар он занҳо барои пайдо кардани мард рақобат мекунанд. Ман инчунин ба шумо шаҳрҳо, ҷойҳои ғайриоддӣ ва аҷибтаринро нишон медиҳам, ки шуморо ҳатман ба ҳайрат меорад. Салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо убна шуда зангуларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворро оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. соли гузашта Донгуан ба клуби бо нуфузи шаҳрҳои триллионӣ дохил шуд, ки ин шаҳрҳо ВВП-аш беш аз триллион юанро ташкил медиҳад. Аммо ифтихори асосии ин шаҳри Чин пул нест, балки духтарон мебошад. Дар ин ҷо духтарҳо хеле зиёданд ва онҳо аслан бачаҳои кофӣ надоранд ва аз ҳамин сабаб барои мардҳо ин ҷо духтарон рақобат мекунанд. Дар айни замон аҳолии Донгуан тақрибан 10-15 миллион нафарро ташкил медиҳад ва ба ҳар як марду 3 ва ҳатто 4 духтар рост меояд. Чунин муносибат нисбат ба аҳолии занон тасодуфӣ нест. Заводҳои маҳаллӣ ба кор қабул кардани занонро афзалтар медонанд ва барои кори душвор мувофиқтаранд. Аз ин рӯ бисёре аз мардон дар ҷустуҷӯи кори нав шаҳрро тарк карданд ва шумораи ками мардони боқӣ монда бо корҳои ғайриоддӣ машғул мешаванд ва ё дар вақтҳои холигӣ, яъне бекории худ ба гирду атрофи шаҳр давр мезананд. бачаҳои Донгуан аксар вақт бо духтарон вақт мегузоранд. Асосан ба онҳо ҳатто лозим нест, ки духтаронро кобанд. Онҳоро худи духтарҳо меҷӯянд. Пас аз рӯзи кории сахт духтарон аслан ба сӯи бачаҳо парвоз мекунанд. Дар ин шаҳр ҷавонони маҳаллӣ мураккаби муносибат бо духтаронро намедонанд. барои ин бисёри чиниҳо аз дигар шаҳрҳо ва музофотҳо ба Донгуан меоянд, то ҳамсари худро пайдо кунанд ё ин ки як маъшуқа ёбанд. қариб ҳама аз удаи ин кор бе ягон душвории махсус мебарояд. Донгуан даромади гап аксар вақт бо Иваново муқоиса карда мешавад. Иваново шаҳри арӯсҳои Русия шабеҳ ба Донгуани Хитой мебошад. дар мавриди Иваново бошад, номи ин шаҳри Русия кайҳо ба номи мардумӣ табдил ёфтааст. бисёре аз шумо медонед, ки дар ин шаҳр духтарон нисбат ба мардон бештаранд. гарчанде ки тамоюл каме тағйир ёфтааст, Иваново то ҳол дар қатори шаҳрҳои арӯсҳои беҳтарини Русия қарор дорад. Якчанд сол пеш дар ин ҷо барои 1000 бача тақрибан 1200 духтар дуруст меомад. ин албатта Донгуан нест, ки дар он як бача метавонад дар як вақт ҳадди ақал 3 духтар дошта бошад, аммо бад ҳам нест. ин нишондиҳанда аз ҳисоби миёна дар Русия ба таври назар баландтар аст. пас агар шумо дар ҷустуҷӯи ҳамсари худ бошед, аммо шумо бо сабабҳои номаълум ин корро карда наметавонед, шумо метавонед кӯшиш кунед, ки ба Иваново равед. ҳатто агар дар Иваново ҳеҷ бо ҳам пайваста натавонистед, ҳам шумо ҳаққалан шаҳрро хоҳед дид. зеро расидан ба оҷо душвор нест, аммо вазъият ба Новия Кардиеро хеле мураккабтар нисбати Иваново аст. Новия Кардиеро ин як коммунаи кишоварзӣ дар Бразилия аст, ки онро метавон серзандтарин ҷои сайёра номид. ворид шудан ба мардон он ҷо аслан мамнӯъ аст. пештар қонунҳо мураккабтар буданд, ҳама чиз ба қадри имкон сахттар буд ва ҳеҷ кас наметавонист, яъне мардҳо наметавонистанд ба қаламрави ин шаҳрак ворид шаванд. ҳоло бошад қоидаҳо каме сабук карда шуданд. мардон метавонанд ба ин ҷо дар рӯзҳои истироҳатӣ ташриф оранд. ин воқеан вазъиятро он қадар тағйир намедиҳад. шаҳрак ҳанӯз садфоиз аз занҳо иборат аст. гумон меравад, ки шарҳи чунин падидаро бояд дар таърихаш ҷустуҷӯ кард. тибқи ривоят дар соли 1891 зане бо номи Мария Сеньорина ди Лима шавҳари худро тарк кард, ки бинобар ин сабаб ӯро сокинони деҳаи зодгоҳаш аз ин ватанаш хориҷ карда бадарға карданд. Мария барои ҳаёти навро барпо кардан ҷои махсусро барои занон интихоб намуд ва ҳамин тариқ коммуна ба вуҷуд омад. ҳоло занони маҳаллӣ дар ин ҷо бо кишоварзӣ машғуланд, ғизо ва ҳар гуна матоъ мефурӯшанд. бо маҳалҳои аҳолинишини ҳамсоя аксари занони муҷарради ин ҷо рафтуомад доранд, аммо баъзеҳо шавҳар доранд. шавҳарҳо дар шаҳрҳои ҳамсоя кору зиндагӣ мекунанд ва танҳо рӯзҳои истироҳат ба ояди занҳояшон меоянд. чӣ ҷой ғайриоддӣ буда метавонад аз он ҷое, ки он ҷо танҳо занон зиндагӣ кунанд? дар бораи шаҳре, ки тамоми сокинони он дар як бинои баландошона зиндагӣ мекунанд, чӣ гуфтан мумкин аст? ё як шаҳри аз ин ҷусае, ки дар он амалан ягон кас вуҷуд надорад? оё ҷое, ки танҳо калонсолонро иҷозат медиҳанд барои он ҷо вуруд шудан? барои дидани ин ва дигар кишварҳои ғайриоддӣ, ҷойҳои ҷолиб, ки шумо аниқ намедонистед, бо мо бимонед ва ин наворро давомашро тамошо кунед.
ба ин бовар кардан душвор аст, вале дар сайёра шаҳре вуҷуд дорад ки ҳамаи сокинони он аслан дар як бино зиндагӣ мекунанд. Ин шаҳр дар Аляска вуҷуд дорад. Аҳолии Утиер тақрибан 300 нафар аст ва тақрибан ҳамаи онҳо дар як бинои 14 ошона собиқ казармаи артиш зиндагӣ мекунанд. Баъзеҳо давра ба давра хонаҳои худро тарк карда дар мошину қайиқҳои худ зиндагӣ мекунанд. Дар ин ҷо шумораи қайиқҳо бисёранд, зеро ин бандари муҳими роҳи баҳри Аляска мебошад. Бинои 14 ошона соли 1956 сохта шуда буд. ин ибтидо анбор буд ва манораи бегич ном дошт, аммо бо мурури замон дар асл он ба як шаҳре табдил ёфтааст ки ҳоло дар он ҳамаи чизҳои зарурӣ мавҷуданд. дар айни замон он ҷо на танҳо хонаи истиқоматӣ, балки инчунин майдони бозӣ, калисо, беморхона, шуъбаи полис ва ғайраҳо мавҷуданд. баъзе сокинон дар худи ҳамин бино кор мекунанд, баъзеи онҳо дар наздикии он дар бандар ё роҳҳои оҳан кор ва фаъолият мекунанд. Сокинони маҳаллӣ бо ҳамдигар муоширати хуб доранд. Албатта дар ин ҷо ҳама ба шарофати ин бино ҳамдигарро хуб мешиносанд. дар шаҳр амалан ягон ҷиноят кардан намешавад, аммо дар Утиер зиндагӣ кардан осон нест. аввал ин ки ин ҷо хеле алоҳида аст аз дигар шаҳрҳо. дуюм ин ки иқлими ин ҷо даҳшатнок аст. дар фасли зимистон ин шаҳрро бо 6 метр барф дар худ гур мекунад. тамошобинони гиромӣ, агар навор ба шумо писанд омада бошад, дар канали мо обуна шуда занглоро пахш намоед. То навори оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр.